мешавад. Гира накӣ барои чизош. Умед дорам ҳамин умеҷон ман ҳар киҷое да шата мехӯрам, айрӯи забоно мехӯрам барои чи ки гуфтам ки бачаҳо ман на ривоят метам Мирзоҷон, на ман хондагӣ, ман як сағираи кӯчаям ака. Ман тарбияи мактаб дидагӣ нест, ин ҳамин ақле дорам, бечора модарам ба задан дар хонаи холаам тағоём калон шидагиам. наворҳое ки мекунен, ҳамин наворҳотона мисли фарзандотон будонен, ҳамин наворҳои худро фарзанди худ будонен. Баъдан бубинед ки чӣ гуна наворҳо мебурояд. ҳамин видеоро айма шумо ҳам ки ай муллоҳо мисол бигирем бахшиши калон мепурсем ки дӯстони азиз, мо дар ин ҷо як чизи беҳтаринро барои шумо пайдо кардем. Инро баъзе инсонҳо чормағзи арабӣ мегӯяд ва чандин номҳои дигар дорад. ин барои нафароне ҳаст ки яъне фарзанддор намешаванд. ана ҳамон гармонҳояшон хомӯш шудагӣ аст, яъне ҳуҷайраҳое аз зан, ҳуҷайраҳое аз мард хомӯш шудагӣ аст. аз ҳамин сабаб одамҳо фарзанддор намешаванд. беҳтарин чиза барои мо тавсия доданд ки ана ҳамин барои ҳомиладор шудан аст. ҳам мардҳо ҳам занҳо метавонанд аз ҳамин чиз истифода баранд. инро шумо аз куҷо дастрас карда метавонед? аз ширкати зиёратшо. ин рақамҳо муроҷиат кунед. таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Русия, ба Тоҷикистон ҳам доранд. аз номи мо салом расонед. беҳтарин чиз барои ҳомиладор шудан. арзи салом ҳамватанони азиз, бинандагони сомонаи садои умед. мо дар Маккаи Мукаррама қарор дорем. имрӯз дар барномаи мо бародар Маъруф бо номи Маъруфи Кал, аксарият мардум инро мешиносанд. баъзан чизҳои мақсад шӯхиомезу дигар чизҳо дорад. якчанд саволҳои бисёр муҳим аст ки ва мардум мехоҳад ҳамин чизҳоро бидонад барои худшон. ман зери комментариҳои шумо ҳам зиёд хондагиам ва кам назора мекунам аз баъзе блогерҳо ки мардум чӣ фикрҳо доранд нисбати шумо. ман якчанд саволҳои онҳоро ба шумо мақсад додани ҳастам. аввалан хуш омадед ба ин макони муқаддас. мегуфтед ки сарбаланд бошед, ташаккур. мегуфтед ки мақсади асосии омадани худат ба хонаи худо дар чи аст? мақсади асосие бигирем умеҷон, вақте ки ман мошинма задам гета ягон 4-5 моҳи дигаш мондагия, мисол ман қарздор шудем додар акаҷон. бисёр ҷоҳо кор гуфтан, ман нарафтам ростиш. мисол ҳамкорӣ гуфтан. ҳаминҷара ҳам модарам, ҳам оилаам, ҳам мисол ҳамин бародарое ки дар барман, ҳаминҷара мо вибр кардем аз сабабе ки биёи ислоҳ шавӣ. не нигаҳ кун умеҷон. худоро шукр одамо айморо чӣ корҳои бад мекунанд. ҳоли мо на дар мардум на чира бигем тавсия додем, на доруи ки исусу мисол ба ҳолати кайф пайфш кардем. мо хайки се видеое мекунем, мисол ҳаст ма худам ба калам мегирем ки баъзе гапҳо дама ай ба аморо гуфтан дар кор нест, аммо дама намезеба. бози иш ҳам мефаҳмонанд бо барои чӣ гуфтем мегум амора. мисол мо инҷо омадем ки ҳам тавбати ибодат кунем, хумон пок шем, тоза шем, ҳам дистимпл кор кунем, бирем ватанмон зиндагимона барем. беҳтарин кор, беҳтарин касб. наворҳое ки мекунӣ барои худат писанд аст? баъзеш писанда, баъзеш не. мефаҳмонам барои чӣ. кадомоеша ки ман гурӯби мегирам, умеҷон, ман лӯбои одамеро видео кунам, дар ичкаш менависем ки додарҷон, салому алайкум, мо дар ҳамин ғарибем, ҳамин чиз чӣ дар кӯрай бародарҷон. биё ҳамира мисолу далид кӯ. ва яв соответ метаким мисол ти худат ки бро очта фалон кунам, очта фалон кунам. Ома ишка нест, ман ягон хазаини интернет нестам. агар мақсади худат аслан хайп аст? чӣ хали хайп акаҷон. ман ака ҳамин блогерӣ асос бигирем, охир мора блогер намегӯянд. ман метавонам судит кунам ки кира бояд блогер буган акаҷон. блогер гуфта ина худат як савол мумкина битам. блогер гуфта чира мефаҳмӣ? блогнавис, омӯзгори ҷомеа. падарта раҳмат кунад. мо дар мусоравоз кор мекардем, мо 4-5 касак дидем бе ин интернетам байни химон. ман хали сигараи шух будам, телефон надоштам, як ҷуран телефон дошт, экрани шикастагӣ буд, Samsung A1 ба телефони вай мекардем, дар тикток мефуридем, як видеои орси духтари рис ответ додем. ҳамон то саҳара гидета ягон 25-22 миллион просмотр гирифт. саҳар хесем телефонмон кор намекунад, телефони 3000 экрани шикастагӣ буд, алло шоҳид. ё моро бисёр мардуми ҳамин нерус ки мисол на Кавказ рус хиёл карданд ки мо ягон миллати дигаем. баъд ман уже ин бародар гуфт ки маъруф биё далниши начинат мекунем хаем ба остоста кардем ки мардум моро ҳам хеле принимат карда акаҷон. аслан ман мехоҳам дар инҷа як саволи муҳима барои худат пешниҳод кунам.
рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ садои баланд нисбати як навори шумо шудагиаст ки дар навор шумо гӯё дар ягон никоҳе иштирок кардагӣ бошед ва ҳаморо дар интернет гузоштагиан никоҳе бо телефон. мефаҳмам. Ман медонам ки ҳамин умеҷон ман ҳар ки ҷое дар шатҳа мехӯрам айрӯи забоно мехӯрам барои чи ки ман бачаи дилисофам ба ҳама як хиёл мекунам ҳама ранги химай. фаҳмидӣ бародарҷон? Ман дар промои эфир будам дар хона. Я бародар Мирзо меган ҳами бигем айма бигем дар Чуқайшама зиндагӣ мекунам ӯ дар Карасинка ин ҳами қадура айма. Ҳар бега эфир медуромад чақчақ мекардем. Я бега дуромад эфир дар чақчақ кесадем ки дар хони арӯсиш буд. Ҳама гуфтам киҷода гуфтам хонаи арӯсу да чи гуфти о хонаи арӯсум да исусу шӯҳрата мешиносем ба фикрим сайти бобои қанда истифода мебарад. Намедонам шаст. Ҳамаи эфир дуромад и бача ки ҷураи мара гуфт ки дар пеши хонаи арӯс ти гуфт ман амире адди гап дорум гуфт зино мекунӣ ай худо наметарсӣ ки ваям гашт гуфт ки хай мулло бошӣ биги никоҳм ку абари шӯҳрат кадом қорие буд. Вай мисол фаҳмон чун ман гуфтам ки бачаҳо ман на ривоят метавам Мирзоҷон на ман хондагӣ ман як сағираи кӯчаям ака ман тарбияи мактаба дидагӣ нест ин ҳами ақле дорум бечора модарам ба задан дар хони холом тағоём калон шидагиям чӣ дурӯғ бугум ака ман сағираи ҳами ки дурӯғ нагум ман мехоҳам ки дурӯғ нагум ака мардум историяи мара бидонанд ки ман чӣ хел сағираи ман ким дар ҳаёт мисол фаҳмидӣ акаҷон ҳавай дуромад мисол никоҳш кард ки ҷое мером инами мара рӯшумӣ кардан камтарак ман зиқ шидам акаҷон ман бо мегӯм ки ман ай кули мардуми тоҷик ай занҳо ай бародаро ҳамин видеоро айма шумо ҳам хе ай муллоҳо мисол бигирем бахшиши калон мепурсем ки ман ҳамин чиза хато кардам дар эфири худам позволят кардам ҳамин кора ҳазорҳо бахшиша ҳаматон ин кор дигар такрор намешавад ин видео карда будам истористанда гуфта будам ина бо гуфтам акаҷон чанд рӯзе кишид дар хонаи худо ҳастӣ ва чанд вақти дигар дар муҳоҷиратӣ будӣ ватана чӣ гуна ёд кардӣ? барои ватан ҷон маметавам бисёр вақт зиқ мешавам ака мо барои чи дар муҳоҷират бисёр местем барое ки ҳама оилавӣ ҳамиҷаем мисол отавочамон ҳам меоя мерава инакда ва ҳам ба мода тӯли 6 сол меша фарзанд меша магдоми кӯдак мегирам маро гира меавало барое ки худованд фарзандони солеҳ насибат кунад ман дорум дута бачак ман духтар надорам мешавад гира накӣ барои чизош умед дорум мо тӯли чанд рӯз мешавад дар ҳамин Маккаи Мукаррама қарор дорем бо ин бародар аз наздик суҳбат шудем ман ҳар кас қати суҳбат бикунам ҳамнишин шавам ман ҳатман талош мекунам ки ҳисси ватандӯстии ҳамун шахс баланд шавад вақте ки ман дар бораи ватан гап мезанам аксар ҷавонҳое мебуроянд мегӯянд ки мега шумо як бизен шумо ман видеотона мебинам ҷон дар пеши гапот ман поддерживать мекунам мега ки дар каҷо ман ду се видеое ки инам халӣ мекунам мара ман медонам бисёриҳо мара сиёҳ мекунанд мара баъдо мара 80% подписчикон бародарои мақомотанд ҳамин рӯз мара занг мезананд бигӯянд ҳар як ҳои дорум ки ҳамин рӯз ман ҳамонро гуфтагим ки акаҷон нисбати ман як гапи бад мерава ҳамин мара ҳамон рӯз занг барое ки зиндагӣ мара медонанд ака ман чӣ халиам ман ҳичӣ надорум ман инҷо омадам ки кор кунам мисол я мошин бигирам барам дар ватани худам такси бизанам ака фаҳмидӣ ҳамон мара занг зан мисол бигӯянд ҳоҷӣ тамом точка ман бас мекунам ҳеҷ чиз ман дар пул намеёрам ҳамин рекламае ки на файз дорам на баракат ҳамин хиясе умеҷон но охир ман ватан дорум ман дар ватан хона дорум зан дорум фарзанд дорум мисол оча дорум ота дорум нахуман албача ман дар ягон ҷо на як касе ки против ватан гап мезанам поддерживать кардам на дар ягон ҷо гапи ватан ман бад кардам барое ки охир ман кӣ дорум ки гап занам вое ки ай дигар давлат гап мезанам во на ватан дорад на модар на зан на хона во даву давлат кайф карда гаштиян ман медонам даву як комментария мекунам ҳаёти хума месӯзонам ман бишни сиғира дар ғарибӣ хайнакда зиқ мешавем ягон шӯхиё мекунем бо мегӯм ки ман худам медонам ки ҳамун чиз ман дар намезеба ҳамура иншаалло бародаро ман скоро бас мекунам акаҷон ояндада ягон зота дар нафсиш намерасем ман фикр мекунам ки шумо самти блогеритона бас накунед не инами як каса дар нафси бадиш расидан гарчанд ки буроя агар 1000 видео кунам ман дигар ответ нам шо гапо ҳастай вариантое ки ака нигаҳ куда шон видео мекунан умеҷон дар сайтошон мефуранд нигаҳ ки видео мекунанд тикток фейс
Биголаев онаонҷо одам мефиранд ки ҷои беномусиае мефиранд миллион просмотр мегирад. Мисол ман мехезам мегум мисол айбам шо может быть иҷа шахай стоп кунӣ ё бубр обрӯинам халиам хараб пас мекунӣ фақат да манро занг мезананд ки ту чӣ ба ҳамин ранг тариф ё ки худаш мехезам манро ответ мета ё ҳазор кас дига мега ту чӣ кор дорӣ ира ту дар нафси як кас мерасӣ ира беобрӯ худаш уҷа беобрӯ шидаги миллион одамо дар сайти худаш дида сабаби нисбати ҳар нафар инсонҳое ки мақсад ғайрифарҳангӣ наворҳо мекунанд бемаданиятӣ мекунанд занҳо ё ин ки мардҳо навор мекунӣ сабаби аслиш дар чие мақсада дар чие ки ҳамонро навор аллоҳ мекунӣ? шоҳида ман онумора якмш мақсадам дар мо ки яка ман медонам бисёриёш дар муҳоҷиратанд фардо тоҷикистон меранд проблемашон мешавад охи ман медонам ки зиндагии во чӣ хеле ҳамин муҳоҷират мардум ҳамин рабочик мардум ҳамин мардуми биголайф тикток ҳамаш барои нафс барои пул ҳам хали эзорта бурор иҷата бурор охи пага мерава ӯ пулои коркардагиш майли худш айрӯи вай очаш да проблема мешавад падараш да проблема мешавад ӯ Хата хуб нест ягон ки кас- ҳамира бас кунад оё хата ягон аз ҷониби мақсад мақомот бошад ё ягон бародар бошад ягон тавсия метиҳад ки ҳамин наворота на ки оқибатада мушкилот мебиёрад чанд боро кадагиан гуфтагиама бисёр мерафтум дар тоҷикистон будум файроду мекарданд мефаҳмуданд ки ҳоҷиҷон ини гапа наки ини кора наки ҳамро ҳамона мекардем но и редка буд дига ягон ихалиёе ки мисол груба жёстка ягон жуда лезит кирам ба занг мезананд ки додарҷон болои бад рафтеси эҳтиёт ку шояд мара худованд айрӯи ҳамо фарзандата мешавад хонаи муқаддас ҳастӣ дуо мекунем ки худованд фарзандони Не, солиҳро насиб